чун анъана ҳамасола дар арафаи бузургтарин ва муқаддастарин ҷашни миллӣ солгарди истиқлолияти давлатӣ дар саросари ватани маҳбубамон рӯзи дониш бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн гирифта мешавад. дар ҷамъомади тантанавие ки бахшида ба рӯзи дониш дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 маркази шаҳр баргузор гардид, намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳр, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, раёсати маориф, падару модарон ва меҳмонони зиёде иштирок намуда устодону шогирдонро ба муносибати оғози соли нави хониш муборакбод гуфтанд. нахуст меҳмонон дар даромадгоҳи бинои таълимии муассиса бо намунаҳои дастовардҳои толибилмон ва устодони таълимгоҳ, ҳамчунин намунаи ҳунарҳои мардумии дастранҷи хонандагон, аъзои маҳфилҳои эҷодӣ ошно гардиданд. муовини аввали раиси вилояти суғд хол ҳайдар паёми муборакбодии раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзодаро ба муносибати рӯзи дониш ба самъи ҳозирин расонида, роҷеъ ба нақш ва мақоми истиқлолият дар рушду такомули хоҷагии халқи мамлакат, махсусан соҳаи илму маориф, беҳдошти корҳои таълиму тарбият дар муассисаҳои таҳсилотӣ, муҳимтарин дастовардҳои даврони истиқлолият ва ҳадафҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти суғд ҷиҳати рушду такомули фарҳангу маънавиёт, тарғибу ташвиқи арзишҳои моддию маънавӣ, эҳё ва рушди ҳунарҳои миллӣ ва амсоли инҳо муфассал ибрози андеша намуд. минбаъд раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода устодону шогирдони ин боргоҳи маърифатро ба муносибати рӯзи дониш, дарси сулҳ ва оғози соли нави хониш самимона муборакбод гуфт. ӯ аз ҷумла иброз дошт ки дар фарҳанги миллӣ ва инсонгароёнаи халқи шарафманди тоҷик масъалаи мактабу маориф, рушди босуботи илму маърифат, мавқеи ифтихорӣ ва тарбияи устоду омӯзгор, эҳтироми хат ва китоб, мунтазам баланд бардоштани сатҳи саводнокии мардум ва ба талаботи замона мувофиқу муносиб намудани он мақоми хосаю созандаро ишғол менамояд. бо назардошти анъанаҳои неку дурбинонаи халқи тоҷик ва мутафаккирони ҷаҳонпазируфтаи он дар сиясати созанда ва маънавӣ бунёди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низоми маориф ва таҳсилот дар мақоми аввал қарор дорад ва мактабу маориф доимо такягоҳи давлат ва тарғибгари ғояҳои навини он ба ҳисоб меравад. сипас директори таълимгоҳ Дилоромхон Матшоева баромад намуда, кулли омӯзгорону толибилмони таълимгоҳро бо рӯзи дониш ва оғози соли нави хониш муборакбод гуфта, ба хонандагон дар фатҳи қуллаҳои дониш, ба устодону омӯзгорон дар таълиму тарбияи насли наврас дастоварду комёбиҳо таманно намуд. бояд тазаккур дод ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 яке аз бонуфузтарин муассисаҳои таълимии шаҳр маҳсуб меёбад. ҳайати 70 нафараи омӯзгорони мактаб таълиму тарбияи 1800 нафар шогирдонро муваффақона анҷом медиҳанд ва дастовардҳои толибилмони муассиса дар озмунҳои фаннӣ ва ҳам ҷиҳати дохилшавӣ ба мактабҳои олӣ низ ба сон назаррас аст. соли равон аз 102 нафар хатмкунандагони мактаб 80% онҳо сазовори номи донишҷӯ гардиданд, ки ин нишондоди баланди соҳавӣ маҳсуб меёбад. муассиса дар рӯзи оғози соли нави хониш 222 нафар толибилмони хуштолии синфи 1-ро ба оғоши худ гирифт. минбаъд мактабиён дар якҷоягӣ бо меҳмонони чорабинӣ ва муаллимон гузориши мустақими телевизиониро аз тантанаи рӯзи дониш дар донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамошо карданд.